прямо дар байни зали суд қасос мегира, яъне ки одама 4 тир мезана мекша ва уро барои корш танҳо 2 сол метан. Яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи Ровшан Ленкаранский барои дархостҳои беҳадам бисёри шумо имена дар ҳамин тема. Аммо ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Агар ки шумо дар какой-то мавзӯъ маъқул мешава ва шумо мехоҳем ки намуди ҳамивори темаҳо бисёртар бинед дар ин канал, шумо мавзӯъро бештар дастгирӣ кунед, яъне ки чӣ кор карда метавонед? Лайк мемонед, любой комментария менависед ва касе ки метавонед поделиться мекунед. Тамом. Ва албатта бинед ки вақти подписатсия кардан зангула пахш кардаги боша ки видеои нав бурая шумо бехабар намонед. ва бардор албатта ки ссилка дар комментария будара хабар бигирен. Шумо ба ёрдами ссилка метавонед ки дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед ва ба ёрдами промокод метавонед ки бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепит кардаги. Ровшан Ҷаниев ки машҳур бо лақаби Ровшан Ленкаранский. Албатта ки хела вору закони бахувват буд, ба он нигоҳ накарда ки падарю милитсия кор кардаги ва как раз бо дар отдели бандитизм майор буд падараш ва тағош ҳам боша дар милитсия кор мекард. Ура дар корш таъриф ва қадр мекардан, яъне ки Рафика падари Ровшана ва дар вақти СССР ам бо ҳамроҳи опергруппаи худаш ҳамин хел ҳолатҳои ҳамин хел группҳои бандитизма қабидагӣ ошкор кардаги буд. Ва дар ҳолати распад шидани союз вақте ки милитсияҳои Озарбойҷона ба политсия иваз мекунанд, сардорӣ мекунад кофткоби якта ҳамин хел группаи бандитизма. Чӣ хеле ки дар оилашон мегам, барои Ровшан падараш ӯ идеали мардонагӣ буд ва Ровшан ҳаракат мекард ки да ӯ монанд боша. Албатта ки пеши ӯ дар ин хел ҳолат ягон интихоб набуд ки баъди мактаб ӯ чӣ кора мешава ва куҷо мерава. 100%, яъне ки кори падари худша бояд пеш мегирифт. Ва боз агар ки ба характери ӯ нигоҳ мекардӣ, фаҳмида мешид ки аз ӯ хела полисейски хуб меброя. Не ки дар ин ҳолати ки ҳозир мо медонем чӣ гап шид, кор ғайриоддӣ ба назар мерасад. Албатта ин гап ғайриоддӣ метава, не ки дар ҳақиқатан ҳам Ровшан дар оилаи тарбия меёфт, тарзи тарбия меёфт ки ӯ дар бораи ҳаёти криминалӣ тамоман фикрам намекард. Не ки агар ки ин хел ҳолате ки дар сари рух дод, рух намедод ба он шарте. Ва ҳам буд ҳолатҳое ки падараш Ровшана вақте ки талабаи мактаб буд, нақл мекард ки чӣ хел корошон рафтеста дар ҳолатҳои кофткоби какой-то групп, какой-то гурӯҳи бандито ва ҳамин хел коро, яъне ки нақлш мекард вес процесса. Албатта ки дар ин хел ҳолат ӯ дар сараш намеомад ки ӯ бандитшо. Албатта ки дар ин хел агар фикр кунем бо ки ӯ падараша уважат мекард, кори падараша дӯст медошт ва падараш зидди бандито буд, ҳеҷ вақт ки ӯ худаш бандит намешава. Не ки как парадокс ам нашида боша, агар албатта ҳамин ишқи тарафи падараш, ҳамин уважани тарафи падараш ӯро маҷбур мекунад ки как раз наоборот главари ҳамада бандаи опасни шава, агар мумкин боша ҳам хел гуфтан. соли 1992 бояд як расследованиро пеш мебурд оиди як гурӯҳи бандитизм падари Ровшан. В принципи нисбати гурӯҳ хела доказательство, хела даниё бисёр буд. Касира шинондагӣ буданд, касира ҳуй додагӣ буданд, а нисбати именно главаршон ягон дани набуд. Чизеро ки метонисти дарёфт кунӣ нобуд мешид. А баъдан маълум мешава ки чӣ хел ин ҳама ҳодиса рух медод. Вақте ки кора Рафик, яъне ки падари Ровшан зери назорати худаш мегира, ӯ як доказательствояро против роҳбари ин гурӯҳ меёбад ки мешид дар суд ира истифода барӣ. Дар ин вақт якчанд одамои номаълум ӯро меёбанд ва ба ӯ пешниҳод мекунанд ки ӯ метавонанд ҳама камбудиҳои молиявии ӯро бартараф кунанд. А ба ивазаш ӯ просто бояд ки ҳамаи доказательствое ки ёфтагиай нобуд кунад, яъне ки пораш предлагат мекунанд. Албатта майор ин кора рад мекунад, баъди угражат мекунанд, майора таҳдид мекунанд ки дар ҳамон ҳолат яке аз бандитора мехапаниё. Вақте ки лидери гурӯҳ мефаҳмад ки бо майор, яъне ки пораш пешниҳод карда намешава, ин дафъар переговорчикора неу киллера роӣ мекунад ба сарша. Дар вақте ки Ровшан 17 сола буд, киллере ки главари банда ба сари падари Ровшана роӣ кардаги падари ӯро мекушанд. Ба он нигоҳ накарда ки ҳам корои майор қасам хӯрдагӣ буданд ки киллера мекушанд ва ҳам худи Ровшан ҳам дар ин бора ният кардагӣ буд, не ки киллера соли 1996 меёванд баъди 4 сол. Ва чӣ хеле ки маълум мешава, Ровшан аз фикрош нагашта буд баъди 4 солам, яъне ки қасд гирифтан барои падараш. Дар суд одами гунаҳгор, яъне ки ҳамин одамкаш мехеза ба овози баланд мега ки вақте ки мебароя тамоми авлодои Ҷаниева нобуд мекунад.
дар яке аз судо Равшан Ҷаниев ҳамроҳи худаш пистолет меёра. вақте ки боз ҳамон подсудимӣ мехеза бо ӯ гражат мекуна, изона кашида аз суду, аз прокурор, аз одамои ҷабрдида, Равшан дар ҳамин ҳолат мехеза 4 тирш мезана, ки дар натиҷаи захмҳои бардоштагӣ ӯ наметавона зинда монад. ва ҳамаи ҳолатҳоро ба назар гирифта Равшани 21 солара 2 сол ҳабс метаванд. ба он нигоҳ накарда ки падари и полисейский буд, чӣ хеле ки мо мефаҳмем медонем нисбати полисейскиҳо дар турма чӣ хеле, не ки дар турма безеб қабул намекунанд Равшана. Ба он нигоҳ накарда ки ҳам падараш полисейский буд ва ҳам ӯ худаш яке аз одамои як бандара киштагӣ. Ва дигараш ки чӣ хеле ки падараш ӯра ба кадом панятияҳое ки тарбия медод, ӯ дар иҷа мефаҳма ки и панятияҳое ки и қонуну рафторое ки падараш ӯро омӯхтагӣ буд, криминални авторитетҳо дар турма имена ҳамун рафторора риоя мекунанд. Ва имена ҳамин панятиҳо сабаб мешавад ки Равшана нарасанд барои рафтори кардагиш, яъне ки рафторе ки кард дар уҷа важат мекарданд. Ва албатта ки чӣ хеле ки баъдан меган, ӯ ҳам беинам намемонд ки ӯ да бирасанд ва ӯ дар гурӯҳи радкунандагон ворид мешавад, яъне ки ё ки буданд атрицал мегуфтанд, и одамое буданд ки ягон намуди власти администратсияра нигоҳ намекарданд, подчиняться намекарданд. вақте ки ба озодӣ мебарояд, именно ҳамун намуд образи ҳаётиро пеш мебарад ва именно ҳамун намуд гурӯҳи одамои хати хуш мешавад ки падараш зидди во мубориза мебурд. баъди аз тюрма баромаданаш ба Баку меравад ки дар уҷа ӯра одамои дар гурӯҳи хичон мегиранд ки айноми Чингизи Сидой хичона заштид мекарданд ки и одам землияки Равшан буд. ва албатта ки Чингизи Сидой дар бораи Равшан медонист, дарак дошт, дани дошт ки дар ин вақт Равшан уже лақаби Ленкаранский гирифтагӣ буд. Ленкаранский медонем ки номаи ҳамун зодгоҳшон буд. ва нагуфтан ҳамона ки ҳардушон талыш мешаванд. ё халқи Южни Кавказанд ки происхожденияшон эрониай. ва Ленкаранский дар ин гурӯҳ боевики қаторӣ набуд, яъне ки и танҳо проблемни ситуатсияро ҳал мекард. ва именно ҳамин сабаб маҷбур мешавад ки солҳои дароз пинҳон шавад. гап дар сари ки аввали 2000 дар вақти як муноқиша дар ҳолати тақсим кардани як бизнес и ҳарифи худша мекушад. и оппоненти ӯ криминални авторитет буд, Карамат Маметов. и дар парки шаҳри Боку моҳи июни соли 2000 мегзарад. бо яке аз маълумотҳо Равшан дар ин муноқиша худаш тоқа буд, Карамат боша охранник дошт. баъди камтар суҳбат ё мегзаранд ба дашном, баъди дашном вақте ки Карамат нигоҳ мекунад ки ӯ бартарӣ дора барое ки одамош зиёдай, ба ҷанг мегзарад. Равшанам мебинад ки бартарӣ дора, бартариша истифода мебарад, яъне ки анеқтараш пистолета меброра, Карамата мекуша, гирехтанда успед намекунад. телехранителои Карамат ӯра дар замин меафтонанд ва хела бисёр мезананд. ва Равшана аз ҷои ҳодиса бо травмаи сар ба беморхона мебаранд. албатта ки хирсандии охранникои Карамат дуру дароз давом намекунад, барои чӣ хотир ки диагнози психически расстройство метанд врачо Равшана. ҳамин сабаб мешавад ки Равшан паси панҷара намешинад ва дар натиҷа ӯра ба психиатрическая клиника роҳӣ мекунанд ки аз уҷа ӯ мегреза, границара мегзара ва ба Москва меояд. ӯ границара осон мегзара ба хотири оне ки дар ӯ вақт дар розыск додагӣ набуд, ӯра просто психиатрически больница бурдагӣ буданд. именно ҳамун вақти розыскш метаҳанд ки ӯ уже дар Москва буд. ва як чи дигаш ҳам гуфтан дар кора ки ӯ дар ин вақт успед кард ки российский гражданство қабул кунад, яъне ки шустрия. именно ба сабабҳое ки мо нишон додем маҷбур мешавад ки бо нелегал шавад. дар Москва боша одаме ки качествои лидерӣ дора дар кор мешавад, боз ҳамун Чингизи Сидойда ки дар ҳамин вақт подходи Воробской нисбати ҳамзамини худаш сар мешавад. моҳи июни соли 2001. ане ки пики таъсири ӯ дар диаспори Озарбойҷон сар мешавад соли 2003 вақте ки бигем падари крёстни ӯро мекушанд, яъне ки Сеймур Нардаранскийра. И одам контролировать мекард савдои зелена дар Москва ва Подмосква. Сеймур хела дизди дерзкий буд. У ҳамроҳи Ахмед Мухтаров як қатор ринкора контролировать мекарданд ва не ки чӣ хеле ки мо медонем и хел корда ҳама вақт муборизаи конкурентӣ меравад ва дар ин мубориза фақат як намуд корай дар ихе гурӯҳ убират кардан, яъне ки нобуд сохтани конкурентҳои худшон. ва чӣ хеле ки маълум аст сабаби муноқиша ва куштори Сеймур дар Гамировский ринг мешавад ки дар ин кор хуш будак чеченский ОПГ ҳарифон мехоҳанд ки круга калон кунанд
ва ура мекшанд. Зери дасти чеченский ОПГ мешава ринок. Баъдан территория дар дасти як гурӯҳи ворои озарбойҷонӣ мешава ва як қисмаш албатта ки зери контроли Равшан мешава. Албатта ки хеле одамо тоқат намекунанд ки дар территорияи майда кор кунанд ва Равшан худшам баъдан мехоҳад ки территорияе ки зери дасти ӯ калон кунад. Ба ғайр аз ринок бисёр марказҳои дилхушӣ ва ресторанҳоам ӯра сум медоданд. Ва ӯ кришават мекунад бисёр озарбойҷонора на танҳо дар Москва ва дар дигар шаҳрҳои Россия савдо мекардагиёра. Ва диққати бештар дода мешуд дар Свердловская област. Ва албатта дар дигар шаҳрҳое ҳам ки будан гурӯҳҳое ки покровителӣ мекардан, кришават мекардан, ӯам пайваст будан бо Ленкаранский. Ба информатсияҳое ки маълум аст, соли 2004 дар Тульская област ба пеш савдогаро миян одамои внесшон кавказский ва аз номи Равшан гап мезананд. Ва во определёни сума ном мегиранд ва мегӯянд ки барои поддержка кардани тюрмаҳо дар кор. Ва албатта ки аз номи Ленкаранский истифода мебаранд ки ӯ дар ин корро хушай. Ва ногуфта намонад ки и савдогаро, фурӯшандаҳо, соҳибкоро озарбойҷоно буданд. Планои Равшан дуру дароз буд. Барои оне ки какой-то территория бигира, яъне ки какой-то территория доля бигира, уда аргументҳои уважительни дар кор буд. Албатта ки барои коро уда одамо дар кор буданд ки корро анҷом медоданд, яъне ки ӯ дошт одамое ки любой приказе ки ин медод ӯ им иҷро мекарданд. Мисол мегирем Назим Гулбатов, Улфат Тагиев ва Хаҷи Билаганский. Бале, аз ин се кас якумаш то охир ҳам хеле килер мемона, адди каси охиронгиш боша, аз Равшан подходи Воровскоя ёд мегиранд. Ба ғайр аз ринкҳо, ресторан, дигар ҷо ӯ бо зери контроли худаш мегира як чанд заводҳои сохтмонира. Ва албатта ки нисбати дигар воро и пеш мерава ва мумкин аз ҳамин сабаб шава ки ӯ наздик мешава як авторитети грузинский кидаки ӯ противостоят мекард зидди Дедхасан. Соли 2007 Равшан маҷбур мешавад ки Россияро тарк кунад, барое ки бригадаю зери назорати органо мешавад. Ахиди Равшан боша дар розыск буд. Ба ёрдами махсус одамо ӯ ба Украина меравад ки дар уҷа ӯра ваъда мекунанд ки политически убежище метемта. Албатта ки ягон кор бесум намешавад. Ба яке аз маълумотҳо суме ки ӯ дар и комитети оид ба корои религияву мигратсия $800,000 додагия. Хай албатта дар барои Равшан дар ӯ вақт и проблема набуд и қасум. Чхеле ки дар боло гап задем, ӯ як қатор ринкҳои зелени Россияро контролировать мекард ки и намуди бизнес чорниам доштак. Ози агар легалниша ҳисоб кунӣ, легалниша ҳисоб кардан қинай даромадша ки бо дабораи чорниш гап назанем. Ба маълумоти яке аз хабарнигоро доходи толка базаи Бириловский $9 миллиард солонай ва основной доходи ин ринкҳо зеленай. А даромади худи Равшан дар Екатеринбург як чанд 10 миллион рубл солона буд. А дар Украина боша Равшан долго истода наметавонад, барое ки прокуратура ошкор мекунад чиновникоеро ки Равшанда политически убежиш доданд. Дар рӯйхате ки чиновнико политически убежиш додагиянд, албатта ки Равшанам мебинанд ва ӯро меқапанд. Дар ин ҳолат властҳои Озарбойҷон запрос метанд барои баргардондани Равшан ба ватан. Дар вақте ки ҳамаи корро ошкор мекунанд, баъдан Равшана ба ватан роӣ мекунанд. Барои оне ки статуси беженца ғайриқонунӣ ба даст овардагӣ буд. 12 декабри соли 2009 Равшана 2 солу 9 моҳ ҳабс мекунанд барои ғайриқонунӣ нигоҳ доштани яроқ. Ане ки срок ӯ мегзаронад дар вақти следствия. Аз зали суд прямо меброя ва баъдан боз ба Киев мерава. Ане ки ӯра дар уҷа хуб пешвоз нагирифтанд, яъне ки интизорш набуданд, ӯра бо аюҷа барои паспорти қалбакӣ кардан депортатсия мекунанд боз ба ватан.